мардуми заҳматқарини ноҳияи вахш чун тамоми сокинони кишвар ҷашни зебои баҳор наврӯзи хуҷасапайро бо корҳои ободониву созандагӣ хушу хотирмон истиқбол гирифтанд. дар ҷамоати шаҳраки кирови ноҳияи вахш бо саҳми соҳибкори маҳал маҷмӯаи хизматрасонӣ мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. дар расми ифтитоҳи иншооти мазкур намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон генерал-полковник шералӣ мирзо раиси ноҳияи вахш ширкат варзида аз соҳибкори маҳал барои саҳмашон дар ободии деҳот бунёди иншооти ҷашнӣ ки барои сокинон хизмат мерасонад изҳори миннатдорӣ намуданд. дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки киров бо иштироки ҳайати меҳмонон ва роҳбарияти ноҳия се бунгоҳи тиббӣ мавриди истифодабарии сокинон қарор гирифт. ин дастоварди хубест ки ба рушди маҳал мусоидат мекунад ва мушкили сокинон осон мегардад. баробари дигар утоқҳои корӣ ҳамчунин дар ин бунгоҳҳо утоқи хатна низ дар хизмати сокинон вогузор гардид. хурду бузург сокинони ҷамоати шаҳраки киров аз чунин тозакориҳо изҳори хушнудӣ намуда аз фазои сулҳбории тоҷикистон осоиштагии мардум шукргузорӣ менамуданд. базми наврӯзии сокинон дар варзишгоҳи марказии ҷамоати шаҳрак бо иштироки хурду бузург аз маҳаллаву деҳоти худи ҷамоати шаҳрак доир гашт. заҳматкашони ҷамоати шаҳрак маҳсули ҳунарҳои мардумӣ, таому хӯришҳои миллӣ, нону кулчаҳои лазиз ва даҳо номгӯи анвои истеъмолиро бо умеди фаровонии сол баракати дони киштаи марди барзгард ба намоиш гузоштанд. воқеан боиси зикр аст ки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ наврӯз рӯзи нав оғози соли нав айёми зебоии баҳор аст ки ба дилҳо сурур ва шодию фараҳ мебахшад. ҳанӯз соли 2010 пешниҳоди пешвои муаззами миллат аз тарафи созмони милали муттаҳид хуш пазируфта шуд ва ҷашни наврӯз мақоми байналмилалӣ касб намуда имрӯзҳо дар радифи миллати тоҷик ин ҷашни баҳору зебоиро даҳҳо қавму миллатҳо бо хушнудӣ истиқбол мегиранд. наврӯз иди зебои баҳорро аҳли базмгоҳ ба ҳамдигар табрик мегуфтанд. ҷашни наврӯз қадимтарин ва пойдортарин маросими умумихалқии мардуми шарқ хусусан тоҷикон аст ки аз замонҳои хеле қадим боқӣ монда то ба имрӯз идома меёбад. омади баҳори нозанин ва наврӯзи оламафрӯзро мардуми мо бо беқарориҳои зиёд интизорӣ кашида бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва риояи анъанаҳои қадимаи ниёгон таҷлил месозанд. наврӯз иди зебоӣ, накӯӣ ва умедҳост. дар қисмати фарҳангии базми наврӯзӣ сокинони деҳаву маҳаллаҳои ҳудуди ҷамоати шаҳрак шодию фараҳмандӣ намуда шеъру таронахонӣ намуданд. ҷашни наврӯзи байналмилалиро сокинони ҷамоати шаҳраки киров бо шукӯҳу шаҳомати хос ва шукргузорӣ аз соҳибистиқлолии тоҷикистони азиз ки дар эҳё шудани ин ҷашни ниёгон нақши муассир дорад истиқбол намуданд. маъруфи назрии Искандари Давлат барои барномаи иттилоъоти ахбор аз ноҳияи вахш.